دوستان گرامی پیش از بازی بین دسته‌های منتخب تاجیکستان و لبنان است و اینجا ببینید مردم آهسته آهسته جمع شوند تا آغاز بازی وقتی خیلی زیاد است اما سرودهای مردم لبنان و تاجیکستان اینجا صدا می‌دهد. بیاید حالا یک لحظه تماشا بکنیم سرودی تاجیکی را که اینجا رقص هم میکنند ولی مخلصان ما تو هنوز کم هستند. میبینم که باز اومده و بازی تاجیکستان بازی بسیار دشوار است اما چی کنیم که این لبنان را ما امروز مغلوب کنیم؟ من باوری کامل دارم که در این بازی بچه‌های ما غلبه میکنم. 2-0 بازی به حساب تاجیکستان حل میشود. خب ببینید اینجا یک فضای خیلی خوب رقص و بازی است و شعرگویی است هم تاجیکی هم لبنانی. این بسیار خوب بینید که دقت تمام شخصایی که به همین فوتبال آمده دقتی همشون به همین رقص و بازی‌های ملی تاجیکی جلب شده ایستاده است. با یک هوسی بلند تماشا کرده ایستادم. بله در حقیقت دوستان گرامی موسیقی سرحد ندارد، هر جا موسیقی خوب است آنجا رقص و بازی است. نه تنها تلویزیون ورزش بلکه تلویزیون‌های لبنان هم اینجا خیلی زیاد هستند و هر کدام آنها برای خود چیزی خوب میگیرند و مردمشون نشون میدن که چگونه در بازی‌های جام آسیا 2023 دسته‌های ما با هم خوب می‌آزماید. حضرتك أنت مشجع لبناني؟ نعم أنا مشجع لبناني. أهلا بك. شو رأيك من شأن مباراة تاجيكستان؟ also I speak English. عربي نوبة. المباراة جميلة، نحن متحمسين نغلب طاجكستان، نحن متحمسين كثير ومثل ما كنتم شايفين الأجواء حلوة كثير ونحن شعب بنحب الحماس وبنحب الفرح وبنحب الحياة وربحنا أو خسرنا نحن مع لبنان. موسيقى تاجيكية. Yes, it's classic for relaxation. شكرا. доруи озмуда шуда осон молида мешавад ва дарду варамро бартараф менамояд. Пардифен актив гел шуморо зуд аз дарди миён, буғум ва мушакҳо халос месозад. Пардифен актив гел ҳаракати озоди бедард. ин варзишгоҳ ҷосим бин ҳамад аст ки дар ин ҷо дастаи сади қатар бозиҳои худро мегузаронад ва аллакай тавре шумо мебинед футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон маҳз дар ҳамин ҷое ки мо дар марзи майдоне ки мо инҷо бо шумо ҳарф мезанем ҳамин ҷо ҳастанд ва имрӯз бобо баростӣ мо гумон кардем ки дар ҳади даста дигар тағйирот тамоман дигар мешавад аммо шервонӣ мабадшоев ин лаҳзаҳо камоловро иваз мекунад ва навакак ман бо сармураббии дастаи мунтахаби тоҷикистон барои конфедератсияи футболи осиё як мусоҳибае анҷом додам. онҷо аз он болидахотир гуфт шегерд ки будани омадани президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба қатар ва вохӯрдани ӯ бо футболбозон як рӯяи бисёр баланде ба футболбозон бахшидааст ва маҳз барои чӣ шервонӣ мабадшоев дар ин бозӣ ширкат варзид ва ӯро интихоб карданд. гуфт дар бозиҳои интихобии ҳамин ҷоми осиё ки буд шервонӣ бисёр аз худ маҳорати олӣ нишон дода буд ва имрӯз ҳам омода аст ки дар баробари ҳамун
камолов ки инҷо суръатро меафзуд боз ҳам ҳамин гуна бозӣ кунад. Аммо барои сармураббии дастаи мо дигар имкониятҳо ҳам буданд. Намедонам Муҳаммадҷонов инҷо метавонист дар инҷо бозӣ кунад, метавонист Шегирд инҷо боз Табрези Давлатмирро ҳам ба майдон орад дар хати чапи майдон. Аммо мо мебинем ки бо иваз шудани танҳо як Камолов ӯ қаноат ҳосил кардааст ва умед дорад ки дар ин бозӣ мо ба ғалаба ноил мешавем. ин бори аввал бо дастаи мунтахаби Лубнон мо бозӣ мекунем, аммо футболи Лубнонро хуб медонем ки дастаи Ал-Аҳад буд ва аз тарафи дигар бинед ки ин варзишгоҳи Асад ҳамагӣ 15 000 мухлис мебарад, вале қисми зиёдашон мухлисони лубнонианд. пеш аз он ки мо ба ин варзишгоҳ омадем, дар ин ҷо сурудҳои арабӣ ончунон садо мебуданд ки рақс болои рақс буду хуб чандин мусоҳибаҳое ҳам мо бо мухлисон ин ҷо анҷом додем. Аммо аз ҳама муҳимаш он аст ки имрӯз дастаи мунтахаби Лубнон бисёр як дастаи пурқудрат ҳаст. Ҳарчанд футболбозонаш солдида ҳастанд, аммо аз нигоҳи қаду баст ва ҳамчунин тану туш онҳо аз футболбозони мо фарқ мекунанд ва метавонанд ки бозии зебо ҳам нишон диҳанд. Вале мо суръатро бояд истифода барем то ки футболбозони дастаи Лубнон аз мо қафо монанд. Радулович, сармураббии дастаи мунтахаби Лубнон, дар нишасти матбуотӣ гуфт: ман гуфт аз стандартҳо кор мегирам. ҳар як зарбае ки зада мешавад мо бояд онро бо гол анҷом диҳем. дар сурати истифода бурдани ҳамин стандартҳо танҳо метавонад Лубнон пирӯз шавад. чӣ хеле ки шумо мехоҳед пешгоҳии моро шунавед, мо аз лубнониҳо мепурсем, лубнониҳо аз тоҷикистониҳо ки бозӣ чанд мешавад. Мо мегӯем 2-0 ба нафи Тоҷикистон, онҳо мегӯянд 2-1 ба нафи Лубнон. Чандин нафар рӯзноманигорони лубнонӣ ҳам ба телевизиони варзиш ҷавобҳои худро доданд, мо мусоҳибаҳои худро анҷом додем, пешниҳод шуд ва бо орзуи он ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозӣ дар ҳақиқат бо ҳисоби 2-0 фарқ надорад, 1-0 ҳам ин натиҷа аст, ғалаба мекунад, ин пирӯзии мост.